Ассалому алайкум, дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, чӣ гунае ки медонем, шаби гузашта дар турнири Eagle FC 51 бояд ки Фаридун Одилов бо Даврен Ермеков муҳориба мегузаронданд, аммо ин муҳориба барҳам хӯрд. Ва дар ин навор мо суханҳои додари Фаридун Одиловро оиди ҳамаи ин корҳои рухдода ва суханҳои президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Завуров оиди Фаридун Одилов ва мухлисони тоҷикро пешкашатон мекунем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда, се-чор калима комментария нависен. Фаридун Одилов интервю дода, оиди корҳои рухдода чунин суханҳо гуфт: «Як рейси Фаридунро отменить карданд, а дар як рейси дигар боша, Фаридун дер монд. Дар фурудгоҳ рейси онҳоро эълон карданд ва Фаридун бо дастааш ин рейсро нашуриданд ва самолёт бе онҳо парвоз кард. Ва баъд боз ба онҳо чипта гирифтанд ва онҳо рӯзи нуҳум дар Атирау расиданд. Дар он вақт қариб ҳамаи ҷанговарҳо аллакай вазн кам кардагӣ буданд ва ба мо вақти зиёдатӣ доданд. Аммо Фаридун тақрибан 2 шабонарӯзӣ хоб кардагӣ набуд ва организми ӯ отказ кард ва мо 1 килову 700 грамми дигар кам карда натавонистем, аммо гуфтем, ки барои ҷанг тайёрем. Ермеков аввал розӣ нашуд. Баъд Фаридун гуфт, ки 50 фоизи пулҳои маро гира ва ҳатто ман тайёрам, ки бо корди зард ба муҳориба баром, асос ки муҳориба баргузор гарда. Баъд Даврен розӣ шуд. Маслиҳатро кардем ва мо хостем, ки шаб худро барқарор карда ба муҳориба бароем, аммо саломатии Фаридун бад шуд. Аз ҳамин сабаб мо қарор баровардем, ки аз ин муҳориба отказ мекунем», гуфтааст додари Фаридун. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем, ки баъди ин кор ташкилоти Eagle FC камарбанди Фаридун Одиловро гирифтанд ва шартномаи худро бо Фаридун Одилов қатъ карданд. Акнун Фаридун Одилов дигар ҷанговари ташкилоти Eagle FC нест. Акнун бошад, дӯстон, биёед, суханҳои президенти Eagle FC Шамил Завуровро гӯш мекунем, ки ӯ оиди ин корҳои рухдода чӣ гуфтааст. «Ин рафтори Фаридун дар аввал ноҳурматӣ нисбати ташкилот ва баъд нисбати рақибаш аст. Рақиби ӯ вазни даркориро кард. Ӯ 2 моҳ аз оилаи худ дур буд, тамрин карда омода шуд. Фаҳмо, ки бо Фаридун каме проблемаҳо шуд. Бо сабабҳои маълум ӯ вазн карда натавонист ва мо бо рақиби ӯ суҳбат кардем ва Даврен розӣ шуд. Мо ба назди Фаридун врачро равон кардем. Врач гуфт, ки саломатии ӯ хуб аст ва метавонад, ки ба муҳориба барояд. Проблема дар чист, бачаҳо? Мо ӯро пас заданӣ нестем, гуфтанӣ нестем, ки ӯ тарсид, аммо бигзор, ки бо ин кори кардааш худаш қарор барорад. Мо пули зиёд сарф кардем, ин қадар мухлис омад, ин қадар одамон ин муҳорибаро интизор буданд. Фаҳмо, ки дар аэропорт проблема шуд, аммо кӣ гунаҳгор аст? Ӯ худаш дар рейс дер кард, худаш гунаҳгор аст. Лекин ба ин нигоҳ нокарда, мо ҳамаи чизро мефаҳмидем. Вақте ки онҳо ба ин ҷо омаданд, мо ба Фаридун 6 соати иловагӣ додем ва вақте ки ӯ гуфт, ки вазн кам кардан наметавонад, мо бо Даврен суҳбат кардем, гуфтем, ки розӣ шав, ва ӯ розӣ шуд. Аммо аз рӯи қоидаҳои ММА ин муҳориба барои Фаридун унвонӣ нест, а барои Даврен боша, унвонӣ аст. Тамом, маслиҳат кардем. Ӯ гуфт, ки худро барқарор мекунад, аммо баъд бегоҳ ба пресс-конференсия наомад. Мо чӣ кор карда метавонем? Мо дигар ягон кор карда наметавонем. А ӯ боша, рафтори ноэҳтиромона кард. Ӯ танҳо имрӯз дар нисфирӯзӣ ба менеҷери мо гуфт, ки ба муҳориба намебаром, ва ин ноҳурматии калон аст. Баъди ин кор ман ин шахсро дигар дар лигаи худ дидан намехоҳам. Фаҳмо, ки ҳозир ҳамаи мухлисони тоҷик моро гунаҳгор мекунанд. Чаро як маротиба ба ӯ намегӯянд, ки доимо бо ту проблема аст? Чаро бо дигар ҷанговарон проблема нест? Ростӣ, ман намедонам, ки барои чӣ Фаридун ин корро кард. Шояд ки ӯ нисбати мо ягон қаҳру ғазаб дошт ва ӯ хост ва фикр кард, ки ҳамин гуна ба мо зарари худро расонад. Ман ягон чизи дигарро намебинам, чунки аз рӯи статистика қариб ҳама ба ғалабаи Фаридун боварӣ доштанд. Ман худам шахсан ба ғалабаи Фаридун боварӣ доштум, чунки аз рӯи муҳорибаҳо ӯ зуртар аст, ӯ сахттар аст. Ҳамаи мо ба ғалабаи Фаридун боварӣ доштем, а ӯ боша, гирифт ва ин гуна рафтор кард. Албатта, ки рафтани Фаридун ба ташкилоти мо зарар мерасонад, чунки мо онҳоро тарбия кардем, онҳо чемпионҳои мо буданд. Мо доимо мегӯем, ки фикри ҷанговарҳои худро мекунем ва чунин имконият як маротиба пайдо мешавад, вақте ки мо ҷанговарҳои худро сар додан намехоҳем. Дуюм маротиба мо чунин имконият ба ягон кас намедиҳем. Мо медонем, ки ҳамаи ҷанговарон ба UFC ва Беллатор рафтан мехоҳанд, чунки дар он ҷо пули калон кор карда мешавад, аммо дар лигаҳои русӣ чунин пул намедиҳанд. Ва агар ки ҷанговар имконият пайдо кунад, ки зиндагии худро хуб кунад, ва агар ки роҳхат ба Беллатор ё ин ки UFC пайдо кунад, мо онҳоро мефаҳмем ва сар медиҳем. Чаро ки Фаридун фикр мекунад, ки мо бо ӯ рафтори нохуб мекунем? Буданд ку дигар ҷанговарони тоҷик ва онҳо роҳат пайдо карданд. Мо онҳоро сар додем ку. Мо доимо бо ҳама рафтори хуб мекунем. Бачаҳо аз Тоҷикистон дар ташкилоти мо баромад мекарданд ва боз баромад кардан мегиранд. Панҷ ангушт як хел нест ку, ҳатто бародарон низ ҳар гуна мешаванд. Барои ҳамин ягон бадбинӣ нест. Чӣ гунае ки одам бо мо муносибат мекунад, мо ҳамон гуна бо ӯ муносибат мекунем, гуфтааст Завуров. Дӯстон, худатон ҳар дуи тарафро гӯш кардем ва хулосаи худтона барорем. Дар ҳама ҳолат мо ба Фаридун муваффақият орзумандем. Шумо боша фикр ақидаотон нависен, дар канал обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.